дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд маросими ҷамъбастии чандин озмунҳои вилоятӣ баргузор гашт. нахуст раиси вилояти суғд Раҷаб Аҳмадзода зимни суханрони худ таъкид дошт, ки дар партави дастуру супориш ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи илму маориф, китобдӯстӣ ва таъмин бо адабиёти тозанашр, рушди ҳунарҳои мардумӣ, муаррифии имконоти соҳаи сайёҳӣ ва таъмини инфраструктури зарурӣ дар ин самт, дастгири ихтироъкорон, навоворон ва ғайра ба маротиб рушд карда истодааст. Бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд ташкил ва баргузор намудани озмунҳои вилоятии суратгири беҳтарин дар мавзӯи акси зебоии кишварам, таҳияи бизнес-нақшаи соҳибкорӣ оид ба муаррифии имконият ва иқтидори сайёҳии вилоят байни донишҷӯён, мақолаи беҳтарин вобаста ба имконотҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон миёни донишҷӯёни донишгоҳу донишкадаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ, озмун вобаста ба ҳунармандӣ ва истеҳсоли армуғонҳо, донишҷӯи соли 2019, ихтироъкорон ва намоварони ҷавон, беҳтарин хонандаи китобҳои бадеӣ, китобхонаи намунавӣ, фестивали оши палав ва амсоли ин аз ҷумлаи ташаббусҳои наҷиб дар самти татбиқи нақшаву барномаҳои давлатӣ ва дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳсуб меёбад, ки бо натиҷагирӣ аз онҳо ғолибон қадршиносӣ карда шуданд. ғолибони озмунҳои суратгирӣ беҳтарин дар мавзӯи акси зебоии кишварам, таҳияи бизнес-нақшаи соҳибкорӣ оид ба муаррифии имконият ва ихтидори сайёҳии вилоят байни донишҷӯён, мақолаи беҳтарин вобаста ба имконотҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон миёни донишҷӯёни донишгоҳу донишкадаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ, озмун вобаста ба ҳунармандӣ ва истеҳсоли армуғонҳо, донишҷӯи соли 2019, ихтироъкорон ва навоварони ҷавон, беҳтарин хонандаи китобҳои бадеӣ, китобхонаи намунавӣ, фестивали оши палав ва ороиши хаймаи беҳтарин бо истифода аз анъанаҳои миллӣ ва суннатҳои ниёгон, дипломҳои дараҷавӣ, сипоснома ва мукофотпулиҳо дар ҳаҷми аз 500 то 12000 сомонӣ тақдим карда шуд. ғолибон ва ҷоизадорон зимни суханронии худ барои чунин дастгириву ғамхориҳо пеш аз ҳама ба асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилоят арзи сипос намуда, баён доштанд, ки минбаъд низ бо сайқал додани ҳунару малака ва донишу маърифат дар рушди кишвар саҳмгузор хоҳанд шуд. аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар моҳи феврали соли 2019 эълон шудани озмуни умумиҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ ин яке аз иқдомҳои наҷибона мебошад. яке аз иштирокчиёни фаъоли даври ниҳоӣ, яъне даври ҷумҳуриявии ин озмун мебошам. ҳамчунин дар партави ин озмун аз эълон шудани озмуни беҳтарин хонандаи асари бадеӣ дар соли 2019 дар вилояти суғд моро рӯҳбаланд гардонид. ман низ дар ин озмун иштирок намудам ва сазовори мақоми аввал гардидам, ки аз ин бениҳоят хушҳол ва сарфароз ҳастам. дар интиҳо раиси вилояти суғд Раҷаб Аҳмадзода кулли ғолибони озмунҳои вилоятиро бо пирӯзӣ табрик намуда баён дошт, ки воқеан ҷавонон ояндаи давлату миллат мебошанд ва бояд ба ин қишраи ояндасози ҷомеа диққати зарурӣ дода шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми навбатӣ ба Маҷлиси олии мамлакат пешниҳод намуданд, ки бояд дар кишвар солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ эълон карда шаванд. раиси вилояти суғд бо такя ва пешниҳоди саривақтии президенти мамлакат ба муовинони раиси вилоят, раисони шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони донишгоҳу донишкадаҳои олӣ ва сардори раисоти маорифи вилоят дастур дод, ки дар самти таълиму тарбияи насли наврас дар ин самт тайёр намудани мутахассисони касбӣ ва таъмини онҳо бо ҷойи кори доимӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ карда шавад.